биё, асаби ту вайрон шудааст. биё ту маро гӯш кун. баромада ҳавои тоза. хайри сар деҳ маро, инқадар гап назан. ман ҳамаи корҳои кардаашро як ба як мепурсам. бародар, ҳама аз пайи девонаму аз пайи ҳушёр. ин ҳам девона шуд. баъди ин дору худат аз ман хубтар медонӣ ки ҳатто қаҳрамони дӯстдоштаи филми тасвирии давраи кӯдакиятро ҳам ба ёд меорам. Бифармоед. ака маро гӯш кун ака. ака чӣ шуд? зудаш чӣ гап? гит ман ин нохалафро мекушам. корамон тамом шавад мебинем. ҳозир берун баро. ба ту мегӯям ки ин нохалафро мекушам. он чӣ ки ба ман ва ба миллат кардааст бояд ҷавоб диҳад. ака ин корро накун. аз барои худо девона нашав. хайри, ман то ҳозиро аз ин ҷо баро. ба фикрам асабаш хароб шуда. баро. не хайри, наздик нашав. атоз, баро бош. биахлӣ накун. роҳ гард, меравем. ба куҷо меравед? яконҷо намеравед. ин одам аз ман аст, кордор нашав. атоз, ғазабамро набиёр. гӯш кун, бас аст бозӣ. йигит ин бозӣ нест. ман имкон намедиҳам ки озодаш кунам. маро маҷбур накун, ғазабамро набиёр. атоз, маро ба куштор маҷбур накун. чӣ коре мекунӣ бикун, фарқе надорад. ин одам мемирад. ватоз бикасро сардӣ. ин кори кардаат низ байни худам. оғои мазҳар сар намедиҳам, бас аст. ҳамаи корҳои баде ки кардааст сабри маро лабрез кардааст. дуньёро аз ин ифлосӣ тоза мекунам. бо оташ бозӣ дорӣ. касе аз дастам инро гирифта наметавонад. шунидед, ҳеҷ кас. оғои мазҳар! оғои мазҳар. оғои мазҳар! гӯш мекунам. атоз вақти амал кардан ҳатман пекасро аз он ҷо бароед. ончиро ки пекас набояд асар ва одамонаш кунад. гӯш кунед, дар ин сурат ман ошкор мешавам, мефаҳмед? пекас барои аз мушкул шудани то ҳам қимматтар аст. донатро де, аммо пекасро дона де. итоат. ҳозир кори лозимаро анҷом медиҳам. ака ту чӣ кор кардӣ? Чӣ кор кардӣ? оғои мазҳарро парондӣ. ту девона шудӣ. дур шавед. набошад шуморо мепаронам. оғои мазҳар! оғои мазҳар! оғои мазҳар. оғои мазҳар! ман аз дунболи ватоз меравам. то оғои мазҳарро нигоҳ кун. оғои духтур маро мешунавӣ? оғои мазҳар, илтимос оғои мазҳар тоқат кунед. намиред, илтимос. оғои духтур